ба ҳар кас озодии сухан, нашр, ҳуқуқи истифодаи воситаҳои ахбор кафолат дода мешавад. омадааст дар моддаи 30 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон. салом бинандагони азиз. ҳамасола 11 март ҳамчун рӯзи матбуоти тоҷик таҷлил карда мешавад, ки таърихи беш аз 100-соларо дар бар мегирад. дар барномаи навбатии маърифати ҳуқуқӣ вобаста ба ҳифзи иттилоот, ки як ҷузъи муҳими воситаи ахбори омма ба ҳисоб меравад, суҳбат менамоем. дар барнома иштирок доранд Фирӯз Бобоев, ҳуқуқшинос, корманди Маркази миллии қонунгузорӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. хуш омадед ба барнома. аввалан мехостам вобаста ба ҳифзи иттилоот, ки як ҷузъи муҳим дар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба ҳисоб меравад, ёдовар мешудед. вобаста ба ин мегуфтед, ки ҳадафи асосии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи иттилоот аз чӣ иборат аст? пеш аз он ки вобаста ба ҳифзи иттилоот сухан ронем, мо бояд қайд намоем, ки худи иттилоот дар замони ҷаҳонишавӣ ва дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз манбаъҳое шуда истодааст, ки таъсири худро ба маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон ва инчунин ҳамчун як мавод баҳри паҳн кардани иттилоот дар қишрҳои гуногуни ҷомеа ёрии аввалин дараҷа мерасонад. ва ҳамзамон дар ҷомеаи ҷаҳонӣ бошад, иттилоотро ҳамчун як манбаи асосии рушди ҷомеа ба ҳисоб меравад, зеро маҳз дар замони ҷаҳонишавӣ иттилоот маҳаки асосӣ дар рушди ҷомеа ва рушди давлат истифода бурда мешавад. ва дар худи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шудааст, яъне танзими ҳуқуқи иттилоот дар сатҳи Конститутсия ва ҳамчунин дар сатҳи дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ танзим гардидааст. ва соли 2002 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи иттилоот қабул гардидааст ва мутобиқ қонунгузории мазкур маводҳое ки ба нобудшавӣ ё ин ки иттилоотҳое ки бар дурӯғ аст ё ин ки иттилоотҳое ки барои барангехтани кинаву адоват дар ҷомеа байни шахс ё ин ки шахсони мансабдор ва ҳамчунин пешгирӣ намудани иттилоотҳое ки дар сомонаҳои расмӣ бар дурӯғ ифшо мешавад, ошкор мешавад, инҳоро пешгирӣ намудан лозим аст ва ҳамзамон мутобиқ қонуни мазкур яъне пешбинӣ намудааст, ки чораҳои пешгирии аломат ва ҳаракатҳое ки оқибат мерасонад ба нобудшавии худи иттилоот ё ин ки оқибат мерасонад ба дигаргуншавӣ ё ин ки шакли иттилоот аз аслӣ ба иттилоотҳои муболиғавӣ табдил меёбад, дар ҳамин самт равона гардидааст. дар муносибатҳои ҳуқуқӣ дар соҳаи ҳифзи иттилоот асосан кадом субъектҳо иштирок мекунанд? дар ҳар як кишварҳои мамлакати дунё ҳар як давлат субъекти аввалин дараҷа дар нақши мақомоти ваколатдори давлатӣ ба ҳисоб меравад. яъне субъектони муносибатҳои ҳифзи иттилоот мутобиқи қонунгузории миллӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ин худи мақоми ваколатдори давлатӣ мебошад ва дар баробари ин шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон як зумра ҳуқуқу ӯҳдадориҳо нисбат ба ҳифзи иттилоот доранд, ки онҳоро мо ҳамчун як субъектони муносибатҳои ҳифзи иттилоот ба ҳисоб меравад. яъне мақомоти ваколатдори давлатӣ вобаста ба ҳифзи иттилоот аввалин дараҷа танзим менамояд, ки субъектони дигаре ки яъне шахсони воқеӣ ва ҳуқуқие ки бо иттилоот фаъолият менамоянд, онҳоро назорати қатъӣ нисбат ба ҳифзи иттилоот мебаранд, ки ин вазифаи аввалин дараҷаи мақоми ваколатдори давлатӣ мебошад. ва ҳамчунин шахсони воқеӣ ва ҳуқуқие ки дорои иттилоот мебошанд ва фаъолияти онҳо доир ба паҳн намудани иттилоот ё ин ки доир ба захираи иттилоот алоқамандӣ дорад, онҳо низ вазифадор намуданд, ки вобаста ба ҳифзи иттилоот чораҳои мухталиф андешанд ва онҳо бевосита бояд назорати қатъӣ нисбат ба ҳамон иттилоотҳое ки онҳо паҳн мекунанд ва аз тарафи шахси сеюм иттилооти паҳн намудаи онҳо коркард ва дар шакли нодуруст ба мардум паҳн нашуданро бояд пешбинӣ намояд. ва дар ҳамин замина мутобиқ қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми ваколатдори давлатӣ ва шахсони воқеӣ ва ҳуқуқие ки дорои имконият ва фаъолияти пайдарпайи ҳифзи иттилоотро ба роҳ мебаранд, субъектони ҳифзи иттилоот ба ҳисоб меравад. имрӯз ки мо дар асри техникаву технология қарор дорем, гирифтани маълумот аз воситаҳои ахбори омма, хусусан аз шабакаҳои иҷтимоӣ дастрасанд, аммо на ҳамаи хабару иттилоотро метавон
дурусту дақиқ ҳисоб намуд. вобаста ба ин мегуфтед ки танзими ин соҳа бо кадом роҳҳо амалӣ мешавад ва шаҳрвандон бештар ба кадом сарчашмаҳои иттилоотӣ бояд ки такя намоянд? мутобиқ қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳифзи иттилоот, танзими ҳуқуқии муносибатҳои ҳифзи иттилоотро бевосита ба ӯҳдадории мақоми ваколатдори давлатӣ гузаронида шудааст. яъне мутобиқ қонуни мазкур мақоми ваколатдори давлатӣ дар раванди фаъолият, яъне ки дар муносибатҳои ҳифзи иттилоот бояд чӣ кор кунад? аввалин маротиба онҳо бояд консепсияи рушди худи муносибатҳои ҳифзи иттилоот ё ки ҳифзи иттилоотро бояд баррасӣ намоянд ва ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод намоянд ва ҳамчунин қоида ва тартибу рафторе ки бояд аз ҷониби субъектони муносибатҳои ҳифзи иттилоот равона гардааст, ин гуна қоидаҳоро пешбинӣ намоянд ва баҳри дуруст ба танзим даровардани ин муносибатҳо чораҳои заруриро андешида шавад. ва ҳамчунин яке аз механизмҳои асосие ки мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи ҳифзи иттилоот мекунад, ин сертификатсияи технология ва техникае ки вобаста ба ҳифзи иттилоот равона гардида шудааст. яъне ҳамон таҷҳизотҳое ки вобаста ба ҳифзи иттилоот рабт доранд, аз ҷониби мақомоти ваколатдори давлатӣ онҳоро дар муҳлати муқаррарнамудаи қонунгузорӣ аз сертификатсия мегузаронанд. яъне гузарондани сертификатсия аз он далолат медиҳад ки ҳамон механизмҳо, ҳамон махзанҳо, ҳамон омилҳое ки ба ҳифзи иттилоот алоқамандӣ доранд, аз лиҳози қонунгузорӣ ба талаботҳои қонунгузорӣ ҷавобгӯ мебошанд ва ба талаботҳои қоидаҳои техникаи бехатарӣ ҳифзи иттилоот ҷавобгӯ буданашро мақоми ваколатдори давлатӣ сертификатсия метиҳад. ва ҳамчунин дар ин муносибатҳо вобастагӣ дорад низоми иҷозатдиҳӣ, яъне ки мақоми ваколатдори давлатӣ низ вобаста ба фаъолияти пешбурди ҳифзи иттилоот ба субъектони муносибатҳои ҳифзи иттилоот иҷозатномаҳои махсус дода мешавад ки онҳо дар асоси худи иҷозатнома онҳо метавонанд ки муносибатҳое ки фаъолияти ҳифзи иттилоотро ба роҳ баранд. ва ҳамзамон мақоми ваколатдори давлатӣ мутобиқ қонуни мазкур ӯҳдадор намуданд ки онҳо бояд ба субъектони фаъолияти ҳифзи иттилоот чораҳои пешгирӣ ва фаҳмондадиҳии онҳоро ба роҳ монанд. яъне фаҳмондадиҳии қоидаҳо, тартиб ва усули пешбурди ҳифзи иттилоот ба субъектони муносибатҳои ҳифзи иттилоот ин ӯҳдадории мақоми ваколатдори давлатӣ мебошад. ва ҳамзамон яъне иттилоотҳои бардурӯғе ки дар ҳар сомонаҳо паҳн мешаванд ва худи аввалин дараҷа ҳамон маълумотҳое ки бардурӯғ аст ё ин ки маълумотҳое ки аз лиҳози қонунгузорӣ ба барангехтани кинаву адоват паҳн карда мешавад ва худи ҳамон муаллифи ҳамон иттилоот мутобиқ қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. шаҳрвандон бештар ба ҳамон блогерон такя мекунанд, яъне ки ҳар хабару иттилооте ки ба истилоҳ ҳамон блогерон вақте ки навор мекунанд ба шабакаи иҷтимоӣ ворид мекунанд, бештар шаҳрвандон ба он такя мекунанд. имрӯз шаҳрвандон то куҷо эътимод карда бошанд ки ҳамон хабаре ки намедонам як блогер ба нашр мерасонад ё ки дар шабакаи иҷтимоии худаш мемонад, то куҷо метавонад ки ба он боварӣ дошта бошад ва муфассал мегуфтед ки оё то куҷо ин дуруст аст ва бештар бояд чӣ кор кунанд ба сомонаҳои расмӣ, ба масалан шабакаҳои дурусти мақомоти ваколатдории давлатӣ такя кунанд, яъне ки бояд чӣ гуна бошад ин? соли 2024 дар ҷумҳурии тоҷикистон бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид. яъне ҳадафи эълон гардидани маърифати ҳуқуқӣ ин яъне ки на танҳо барои соли 2024 аст, балки мо бояд аз хурдӣ, аз оила бояд шуури мо на танҳо шуури ҳуқуқӣ, шуури ахлоқӣ, маърифати ҳуқуқӣ ва фарҳанги ҳуқуқии мо баланд бошад. яъне он паҳн намудани иттилоот аз ҷониби блогерон ва қабул намудани шаҳрвандон ин гуна иттилоот яъне ки ду паҳлӯ дорад. паҳлӯи аввалинаш ин худи блогер ва худи он нафаре ки ба фаъолияти блогерӣ машғул аст ва ин гуна фаъолиятро пешбарӣ мекунад, онҳо набояд маълумотҳои бардурӯғ, маълумотҳои нодуруст барои зиёд намудани обуначиҳои худ паҳн намоянд. яъне ки бо ин роҳ зиёд намудани шумораи обуначиёни худ онҳо набояд рӯ ба маълумотҳо, иттилоотҳои бардурӯғ ё ин ки иттилоотҳое ки ба кинаву адоват нисбат ба миллат, ба
нажод ба давлат ё ин ки ба шахси мансабдор давлатӣ рӯ меорад, аз ин гуна паҳн намудани иттилоотҳо бояд дасткашӣ кунанд. Яъне аввалин дараҷа худи ҳамун маърифат ва шуъури ҳуқуқӣ ҳамун нафар, ҳамун блогер ё ин ки бо истилоҳи дигар имрӯзҳо инфлюенсер мегӯянд ё ин ки микроблогер мегӯянд, ин гуна шаҳрвандон, ин гуна шахсон бояд аввалин дараҷа ҳамун шуъури ҳуқуқи онҳо бояд баланд бошад ва онҳо бояд донанд ки чӣ гуна иттилоот тақозои замона аст ва чӣ гуна иттилоотро бояд паҳн кунанд ки аз иттилооти онҳо ба ҷомеа як манфиат, як паҳлӯи мусбат ва иттилооти онҳо ҳамчун омили мусбии таъсиррасон ба шууру маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон бошад. яъне тарафи дигар қабул намудани иттилоот аз ҷониби шаҳрвандон дар ҳар як давру замон мо мушоҳида мекунем ки агар маърифат ва шуури ҳуқуқи шаҳрвандон баланд бошад, ба ҳамон иттилоотҳое ки имрӯзҳо мо мебинем алал хусус ҷавонон ба тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ, фейсбуку дигар сомонаҳо шомил мешаванд ба гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ ва дар ҷомеаи ҷаҳонӣ гӯем ки худи нақши блогерон ва худи он нафароне ки ҳамон иттилоотҳои бардуруғро ҳамчун дуруст қабул мекунанд ё ин ки иттилоотҳое ки зарар ба сохти асосҳои конститутсионӣ онҳоро ҳамчун иттилооти дуруст қабул мекунанд. Ин аввалин дараҷа ба савол ба худи шаҳрвандон аст ки яъне ки бояд онҳо маърифати худро баланд кунанд ва онҳо бояд донанд ки қонунгузорӣ, яъне ки ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ мегӯяд ва он иттилоотҳое ки аз ҷониби гурӯҳҳои гуногун ё ин ки аз ҷониби он блогерон ё ин ки инфлюенсерон ки мақсадҳои ғаразнок доранд ва нисбат ба танҳо ба манфиатҳои худ, манфиатҳои шахсии худ маълумотҳоро паҳн мекунанд, бояд онҳо аз ин гуна иттилоотҳо дурӣ кашанд ва фарқ карда тонанд ки ин гуна нафарон мақсадҳои ғаразнок доранд. Маърифати ҳуқуқи ҳар яки мову шумо агар баланд бошад, дар ин зумра мо гуфта метавонем ки қонуншиканиҳо кам мешавад ва гурӯҳҳои ифротгароӣ ё ин ки гурӯҳҳое ки ба мақсадҳои худ яъне ки мову шуморо шомил карданӣ хоҳанд агар онҳо ба ин мақсадҳо намерасад, зеро мо дар асоси қонунгузорӣ яъне ки мо маърифат ва шуури ҳуқуқи мо баланд аст ва мо суханҳои ноҳақ яъне ки суханҳои шаффофро аз суханҳои қабеҳ фарқ карда метавонем. он блогерон ё ки гурӯҳҳои манфиатҷӯе ки имрӯз хабару иттилоот ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр мекунанд, мақсаду ҳадафи асосии онҳо ин ба даст овардани фоида ё ин ки зиёд намудани обуначии худ мебошад. яъне ба ҳамин лиҳоз мехоҳанд ки яъне ҳар гуна хабарҳои ҳангомаомезро паҳн кунанд. дар он мегуфтед ки талаботҳои асосӣ вобаста ба ҳифзи иттилоот кадомҳоянд ва барои риоя кардани он қонунгузории кишвар чӣ ҷавобгариро муқаррар намудааст? мутобиқи яъне ки талаботҳои умумӣ ҳар як ниҳодҳои давлатӣ ва умуман субъектоне ки ба ҳифзи иттилоот фаъолият доранд, мутобиқи қонуни мазкур онҳоро вазифадор намуданд ки аввалин дараҷа ҳамон махзан ва техника ва технологияҳое ки ба ҳифзи иттилоот рабт дорад аз сертификатсияи мақомоти ваколатдори давлатӣ гузаронида шавад ва ҳамчунин роҳбарони ҳамон муассисаҳоро вазифадор намуданд ки дар муҳлати муқаррар намудаи қонунгузорӣ бояд бо дархости худи роҳбари ҳамон муассиса мақоми ваколатдори давлатиро даъват кунанд ва ҳамон технологияе ки ба ҳифзи иттилоот рабт дорад онҳоро аз сертификатсия гузаронанд ва шаҳодатномаи мақоми ваколатдори давлатиро доро бошанд. дар ҳолати паҳн намудани иттилоотҳое ки дорои сирри махфӣ мебошад, мутобиқ қонунгузории ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон онҳоро ба ҷавобгарӣ кашида мешавад ва ҳамзамон нафароне ки дорои иттилоот мебошанд ва аз беэҳтиётӣ аз бесалоҳиятӣ ин гуна иттилоотҳоро дигаргун мекунанд ё ин ки барои нест шудани ин гуна иттилоот онҳо ҷавобгӯ мебошанд, мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон низ онҳоро ба ҷавобгарӣ кашида мешавад, зеро аз ҷониби ҳукумат, аз ҷониби мақоми ваколатдори давлатӣ, аз ҷониби худи роҳбар ба ин гуна шахсон боварӣ карда пешбурди ин гуна иттилоотро вогузор намуданд ва онҳо аз лиҳози бесалоҳиятӣ ба нобудшавии иттилоот даст мезананд ва мутобиқи қонуни мазкур вазифадор намуданд
намуданд ки аз ҷониби роҳбари муассиса бояд нафароне ки бо масъулияти баланди корӣ фаъолият мекунанд ба ҳифзи иттилоот нафаронеро вогузор намоянд ки масъулияти баланди корӣ дорад ва аз ҳама муҳим ҳамон ки бо принсипҳои волояти қонун, бо принсипи шаффофият ва бо як ҳисси баланди ватандӯстӣ ки фаъолияти худро иҷро мекунад, фаъолияти кории худро ба ин гуна нафарон вазифаи пурмасъулияти ҳифзи иттилоотро ба уҳда диҳанд. имрӯзҳо ба мушоҳида мерасад ки хабару иттилоот баъзан аз ҷониби шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ нусхабардорӣ ва паҳн карда мешавад ки ин паёмадҳои манфиеро низ метавонад дар пай дошта бошад. вобаста ба ин қонунгузории кишвар чӣ мегӯяд ва шаҳрвандон чӣ гуна метавонанд дар ин самт маърифати ҳуқуқияшонро баланд бардоранд? яке аз нафароне ки барои яъне ки омили манфӣ ба ҷомеа мерасонад бо иттилоотҳои бардуруғ, бо иттилоотҳои камшаффоф ин ҳамон блогерон, баъзе аз блогерон ё ки баъзе аз инфлюенсерон мебошад ки танҳо барои ниятҳои яъне ки ғаразноки худ ё ин ки пешбурди фаъолияти худ ё ин ки барои зиёд намудани обуначиҳои худ ин гуна маълумотҳое ки иттилоотҳои шӯхиомез ё ин ки иттилоотҳое ки аз асл дур мебошанд ё ин ки мутобиқ қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба талабот ҷавобгӯ нест, ин гуна иттилоотро паҳн мекунанд, яъне ки мо бояд аз ин гуна иттилоотҳо дурӣ кунем. Ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон яъне қоида қабул карда, қоидаи пешбурди сомонаи расмии вазорати идораҳо қабул намудааст ки дар асоси қоидаи мазкур ҳар як вазорати идораҳо, телевизионҳо, муассисаҳои давлатӣ ва вазорати идораҳои ниҳодҳои давлатӣ бояд сомонаи расмӣ дошта бошанд ва сомонаи расмии онҳо саршор аз иттилоотҳои ҳуқуқӣ, саршор аз иттилоотҳое ки фаъолияти ҳамон муассиса, ҳамон вазорати идора, ҳамон ниҳодҳои давлатиро инъикос мекунад, саршор аз ҳамон иттилоотҳо бошанд. яъне мақсади асосии қоидаи мазкур аз он равона гардидааст ки яъне шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бештар роҳ оваранд ба сомонаҳои расмии вазорати идораҳо, бештар роҳ оваранд ба сомонаи расмии телевизион, радио, матбуот ё ин ки ба ҳамон ташкилотҳои давлатие ки фаъолияти давлатиро пешбарӣ мекунанд. Шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ба ин гуна иттилоотҳо роҳ оваранд ва танҳо ин гуна иттилоотҳо алал хусус дар асоси қонунгузорӣ дуруст мебошад ва қисмати дуввум бошад пас аз хондани ин гуна иттилоот аз ҷониби ҷомеаи шаҳрвандӣ мафкураи онҳо, шуури ҳуқуқи онҳо баланд мешавад ва ҳамзамон бояд қайд кард ки ҳамон нафароне ки иттилоотро аз сомонаи расмии вазорати идораҳо нусхабардорӣ мекунанд ва дар сомонаҳои иҷтимоии худ бо як шакли дигар, бо як шакли сохтакорӣ паҳн мекунанд, мутобиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон онҳоро ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. ва аз ҳамин лиҳоз мо бояд хуб дарк намоем ки иттилооти дуруст, иттилооти дар асоси талаботи қонунгузорӣ танҳо мо аз сомонаи расмии вазорати идораҳо ё ин ки телевизион ва радиоҳо дастрас карда метавонем, зеро онҳо дар чорчӯбаи қонунгузорӣ амал мекунанд ва ҳар яки мо дар раванди мутолиаи ин гуна иттилоотҳо бархурдор мешавем ки фаъолияти вазорати идораҳо ё ки ниҳодҳои давлатӣ дар кадом сатҳ аст. Дар умум агар сухан ронем, воситаҳои ахбори омма, фаъолияти ҳамарӯза ва мунтазами воситаҳои ахбори омма танҳо барои як чиз аст, барои баланд бардоштани шуури ҷомеа, маърифати ҷомеа ки вобаста ба масъалаи ҳуқуқӣ бошад, вобаста ба масъалаҳои иҷтимоӣ, фарҳангӣ ё ин ки ба дигар масъалаҳое ки бошад ки яъне ки онҳо ба ҳамин самт равона карда шудааст. Имрӯзҳо ҳастанд он блогерон, он инфлюенсерон ки яъне сомонаи онҳо баҳри забономӯзӣ аст, баҳри яъне таълиму тарбияи насли наврас аст. Ин гуна яъне ки ин гуна нафарон фаъолияти онҳо дуруст аст. Яъне ки мо имрӯз сухан аз он меронем ки яъне блогерон ва инфлюенсерон ва на фақат инҳо нафарон
нафароне ҳастанд ки дар сомонаҳои иҷтимоии худ ба маълумотҳои бардуруғ паҳн намудани маълумотҳои бардуруғ фаъолият доранд. Ба ин гуна нафарон рӯ оварданд яъне қобили қабул намешуморем. ва ҳамзамон агар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон рӯ ба сомонаҳои иҷтимоӣ рӯ оварда бошанд ва имрӯзҳо мо мебинем ки вазорати идораҳо яъне ки шабакаҳои телевизионӣ ва радиоӣ дар сомонаҳои иҷтимоӣ низ саҳифаҳои расмии худ низ доранд. Дар баробари паҳн намудани иттилоъ дар сомонаҳои расмии вазорати идораҳо ё ин ки шабакаҳои телевизионӣ боз дар сомонаҳои расмии худ дар фейсбук, дар инстаграм ё ин ки дар дигар сомонаҳо низ сомонаҳои расмӣ доранд ва маълумотҳоро низ дар он ҷо паҳн мекунанд. Ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон мо имрӯзҳо мебинем ки рӯ ба интернет, рӯ ба сомонаҳои расмӣ овардаанд ва тавсия медиҳем ки дар баробари сомонаҳои расмӣ ки дар интернет ҳаст обуна шаванд ва мунтазам аз ин гуна иттилоъотҳо бархурдор шаванд. баъзан сомонаҳои вазорату идораҳои дахлдор ба таври мунтазам саривақти ҳамун иттилоъотро яъне ки пешниҳоди хонандагон ё бинандагону шунавандагони худ намегардонад. яъне ин боис мешавад ки онҳо рӯ биёранд ба худи ҳамун шабакаҳои иҷтимоӣ ва блогерону дигар нафарони манфиатҷӯ. Истифодаи дуруст ва амиқи интернет ин маънои онро надорад ки танҳо суханронии блогерон ё ин ки суханронии микроблогеронро яъне ки пайравӣ кунанд, ақидаронӣ кунанд, ин гуна яъне ки ба саҳифаҳои онҳо обуна шуда ақидаи онҳоро пайравӣ кунанд. Не, вазорати идора, воситаҳои ахбори omma дар сомонаҳои расмӣ яъне ки дар ҳамун интернет, дар фазои маҷозии интернет сомонаҳои расмии худро доранд ва ҳар як шахс метавонад ки ба он ҷо рӯ оваранд. Ва ҳамзамон агар шаҳрвандон алалхусус наврасон ҷавонон хоҳанд ки интернетро истифода баранд, қонунгузорӣ ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон онҳоро манъ кардагӣ нест. Имкониятҳои фаррох нисбат ба пешбурди фаъолият дар сомонаҳои расмӣ дода шудааст ба ҳар як шаҳрванд ва аз мутобиқ қонунгузорӣ маҳдудият гузоштагӣ нест. Ва дар ин ҷо нозукӣ дар он аст ки худи шаҳрванд, худи шахс интернетро бо кадом мақсад истифода мебарад. Бо мақсади омӯзиши фанҳо, бо мақсади омӯзиши забонҳо, бо мақсади омӯзиши илму технология ва донистани навоварӣ нисбат ба соҳаҳои гуногуни технология агар рӯ биёрад ва дар ин сурат интернет яъне ки фазои маҷозии интернет ҳамчун омили мусбит яъне ки омили мусбит ба таъсир ба ҳамон мафкура ва шуури ӯ мерасонад. Ва агар дар ҳолате ки худи шахс яъне ки худи нафароне ки интернетро дар ҳолатҳои ғаразнок истифода мебарад, дар ҳолатҳои манфиати шахсӣ истифода бурда ки манфиати шахсии онҳо ба шахси дигар зарар мерасонад ё ки ба худи мақомоти ваколати давлатӣ зарар мерасонад, дар ин гуна пасманзар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ин гуна шаҳрвандонро ба ҷавобгарӣ мекашад. Хуб, ташаккур. Чӣ бояд кард ки маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон дар ин самт боло равад ва онҳо бештар ба сомонаҳои расмӣ рӯ биёранд? омили асосии баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи ҳар яки мову шумо ин аввалин дараҷа донистани конститутсия ва қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Зеро яъне ки савол мебояд ки барои чӣ? Яъне ки мо агар конститутсия ва қонунгузории худро хуб донем, хуб дарк намоем, мо медонем ки яке аз омили асосӣ яке аз омилҳои фундаменталии баландбардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон ин донистани конститутсия ва қонунгузории миллии худ мебошад. Дар ҳолате мо агар конститутсия ва қонунгузории миллии худро хуб донем ва хуб дарк намоем ва мо пешгӯӣ карда метавонем ки амали мо ин ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ё ин ки маъмурӣ мекашад ё не. Яъне ки мо бояд пеш аз он ки як корро фаъолиятро даст занем ва мо бояд оқибати онро фикр кунем. Вазорати идораҳо, воситаи ахбори omma яъне мутобиқ қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор намуданд ки мунтазам сомонаҳои расмии худро аз иттилоъотҳое ки дорои баландбардоштани ҳисси ватандӯстию хештаншиносӣ бой мебошад ин гуна иттилоъотро мунтазам паҳн намоянд. Ва фаъолияти вазорати идораҳо ва шабакаҳои телевизионӣ ва радиоӣ ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ дар фазои маҷозӣ паҳн карда
میشه و منتظم باید این گونه اطلاعات را پهن نمایند که شهروندان از این گونه اطلاعات ها برخوردار شوند و در برابر برخوردار شدن عامل تاثیررسان به شعور و فرهنگ ملی حقوقی و وطن دوستی شهروندان به حساب می رود. تشکر برای اشتراک در برنامه. بینندگان گرامی، در برنامه اشتراک داشتن فیروز بابایف، حقوقشناس، کارمند مرکز ملی قانونگذاری نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که وابسته به حفظ اطلاعات و بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان در این سمت صحبت نمودیم. واقعا امروز روزنامه و مجله ها و تلویزیون و رادیو همچون یکی از واسطه های اساسی تاثیررسان به افکار جامعه می توانند به حل مشکلات موجوده فعالانه مساعدت نمایند. از این رو شهروندان را می باید برای دسترسی به خبر و اطلاعات درست و سریع‌وقتی به سامانه‌های رسمی و رسانه‌های با اعتماد تکیه نمایند. در همین جا برنامه ما به آخر می رسد. خیر تا برنامه‌های دیگر سربلند و پیروز باشید.